дуруди бепоён, ҳамдиёрони азиз, кадбонуҳои зебои тоҷик. имрӯз бо ҳамроҳи шумо карами айсберг мегӯянд. Бисёр ҳам бомазза, бисёр ҳам ғизои солим аст барои касалиҳои ҷоғар, барои касалиҳои диабети қанд ва дигару дигар. инро бо корча мумкин нест тоза кардан. Мумкин асту, вале ғизонокияш кам мешавад. Бо даст майда мекунед. таваҷҷӯҳ намоед, ҳатман бо даст майда мекунед. ба ин хуриши худ метавонед ки бодиринг, помидор, редиска, умуман чи сабзавоте ки ҳаст омехта намоед. мо бодирингро омехта кардем. Инчунин як қуттӣ ҷуворимакаи очоронидашуда ки фурӯхта мешавад, кукуруза мегӯянд, аз ҳамон истифода бурдем. кукуруза ки худ намак дорад, мо дигар намак ягон чӣ намеандозем, ҳатто равған ҳам намеандозем. ва капусти айсбергро бо бодиринг ва кукуруза омехта мекунем. хуриши мо тайёр шуд. иштиҳои тонг барои шумо. хуш бимонед.